Салом алейкум, подписчикони азиз. Ина имрӯз хостум магазин бурам. Каме ҳавои тоза. Қачи шавҳарам семечка мофорид. Семечка хари мерем ози. И барфа бинен чанд қаборидай. Ина. Бинен. چه برفی خشرو هوا تازه هوای خنک نیست یخ نه همین کای برف بوره من خرساندم که هوا گرمه این درخت را بینین چه خشرو های توجیکستان زنگ زدیم همین خنک زن هیوارو میگه دستم شخ میکنه حولی میبرم میگه ینگه اوجه میگه برف بوره هوا گرمه لیکی ایجا به حد خنکه алло кардян ҳамашон шидагиян дар пеши печка худора шукр хуштомадам соз шида истам ҳамин падару модари хуштомади хиср ҳама вақт сеҳат саломат бошанд ира бинем чихе хушрӯ ба фикрам дар шаҳри мо якум бора ҳам хеле барф бурдастай ҳаташ якум бора ҳамин барф ҳам хеле барфи фасон хай и гап намезана шавҳари ман изо мекашад خیال کرد که من شما ویدیو میکنم حالی یگون کس راه نگشته نه تا قیم ماشین برفته تمام چقدر اینجا وینچکو قیمت های دختر رو بینه 143 روبل داد фикс прайс ҳамин арзонае ки ина ин барои ситочка для чая и нержавики нестай 103 рубл будай қимат беҳад қимата чизашон даиҷа айҷа ҳичи барои рӯзгора намехарам мерам ай ҳамон фикс прайсҳо мегирам дайҷа укроп бисёр вақт мегирам он рӯз не шавҳарам ай дигар ҷо овардем укропҳои хушрӯ овардам ба баракат буд дайҷа як колбаса мегирам ман фақат ҳалол ҳамоам аксия шавад ба мегирам атак 500 граммаш ина 169 рубл шидай ай ин намегирам ҳозираша намегирам аташ вовада шир намегирӣ ман барои чӣ омадам аёдам буромад хай семечка мегирам ози ҳамин барои харид продукта хай маҷбур мо мегирем ки ай шаҳр набиёрем нивея аксия рафтаиста будай неки 1+1 будай намегирам қиматай якам мегирам мара 3 моҳ 2 моҳ 3 моҳ мебара кӯқедан шолдерс дорам надорам ё нархша медидам пятёрка да фақат аксия ҳай 199 рубл да мегирам иҷа да наддай духтаро ина авоса бинен ин 1 кило инай 1000 грамм да иҷа 900 грамм месондагай да пеши хонаи қарибтари мо бо магазини светофор кушода шудай да ҳамуҷа ҳамин меиста
این حوزی 199 روبل ولی من شما را پگه همون سویتافور میرم نشان تا میتیم 89 روبل میسته یک کیلوش. هم چیزوش ارزانه ناک شدن هم مگزین حالی یه هفته نشده به هر چیزوشون سرستوه و ارزان گوبکه ژلسکه همه چیشون ارزانه حالی من با خدم حوزی دایجا антижир кофта истам барои ҳамон таи дегм камтар сиёҳ шида гази природни неста сиёҳ мекунад чизои мара барои ҳамон кофтам ки ме набудай даиҷа ина сок даиҷа мефурӯшам мегум я семечкаи калон бигирем ки ҳамин рӯз семечкаи хариқати рӯзмо нагузаронем. ман фикр мекардам вахадной мекунам хирсанд будам лекин зиқ шидам ба худо ҳамин як сутка кор нарам ҳамин вахадноям ҳам ҳалокиё мебуромадай ози ман ҳамин стаканок наягирам намедонам ба фикрам мартиниам созаю این چیزو خیلی مودا در کار نیسته من در همون مغازین چی سویتافور در همیورا نرخشم ندیدم لیکن حوزی من ایجا میبینم سیتا кружка для муки 149 рубль бдаина не қимата айҷа намегирам ираман да ҳамуҷа салатники шишагӣ дидам 75 рубле ҳами фаслонай барои запеканка вале хеле пакет дорум ба фикрам ҳози хай намегирам ира духтарчам мега ки бувама да киндер сюрприз мурӯи кан киндер сюрприз охи дайҷа ба вагон мезанам майда мешавад гуфтам ҳоли бачам биёй баъд мегирам магазин мера чизи нишон метӣ мехарам мега ки фақат киндер сюрприз мегирӣ гуфтим майли ина дайҷа магазини светофорай у парагиша магазин иҷа ба фикрам складошон мешаванд ҳама чишон оптумай беҳад нархошон арзон ҳами қараҳмон безеб шида иҷаш ҳози дар болои ях чиртидим ғалтидим ҳама хазонум даргариста харят хумум нашикастай ай болои ях барф бурдай надидим ғалтидим шавҳарам овома ай дастам гирифтам бирафтам ки ҳамин худат ба як аъзо омадаисти ҳамин продукта табиги биё 4 баклашка ова гирифта рафтам ина иҷа магазини светофор бухтаро ҳоли насиб боша имрӯз маҳкам будай пага омадам бо видеотон мекунам на видеома монтаж када истадам ки ҳамон занаки мадан миёра урусай лилия ном дора авай занг мезад ки биё гуфт заказота бигӣ буромадам давида заказома овардиам гирифтам заказома хай заказам оқа бисёр неста и сеюм патокшай заказ дорам ба дута туалетная вода мужской 849 рубле ман ба чуда 800 сумӣ гуфтам даравда ай ман заказ кардам ман гуфтам ақаллан фоидаам набинам чӣ кунам бал ҷамъ кунам ки не балам худора шигр 162 бал шид ина 162 бал групповой балам 1064 ман бояд мара ҳар рӯз изанак ҷамъ мекунам мега ки одам ҷамъ кун дар ҷои корат одам духтаро бисёран баъд гуфтанд ки не ман одам наёфтесам хай баъзеша мепурсам урусиро намедонам хуш нашидам хай оқа ҳавасе надорам ки чӣ кунам хай агар хуш кунам як 4 каса хуш кунам пули хушро кор мекунам камаш дия 20 000
ам хеле кор мекунам. Вақте ки ӯ оборот метиҳам ман фоида мебинам. Хай наметавонам акан хули ҳаракат мекунам. Ина духтаро ҳамин рӯз ахирон видео мешавад. Хай ҳаракат мекунам. Пага бо ягон светофор моҳуиша пага магазини светофор мерам шуморо нишон метиҳам бо рӯи арзон. Скидка ба фикрам уҷа надора, лекин арзонай. Ман айҷа салатница гирифтаним 75 рубля, хеле фасонай. Сатило 55 рубля, пластмасси даҳанакдор. Хай сатил намегирем, сатил мада дар кор нест. Ба томатои 1 литра да уҷа 55 рубля. Ягон хай мебинам, ҳози дорам. Хай пага насиб боша иншоаллоҳ ку ай хуб бихезем. Яке чӣ шава мерам сини магазин видеотон мекунам. Хай ҳаматон да шави хуш. Мо хай ҳоли хоб намекунем. Оли мо телевизор тамошо карда ҳастем қати шавҳарам. ҳозир бо қати хонагиҳои шавҳарам гап мезанем, барое ки як рӯзда 5-6 бора занг зада ҳастем. чӣ хеле ман шумо да гуфтам хуштоману маззашон нест. имрӯз ина бо занг задем, хеле аввал навардоштан, хавотир шидем, не бо занг задем. давленишон бо баланд шида, бо духтар овардиан, укол карда, хай созай ози хеле ховай. Я дасти ростшуна давлени задай. хай иншоаллоҳ соз мешавам. мисол ҳамин шавҳари мара очаш мешава. хай чӣ хеле ки очаша мо дӯст медорем, ва очаша дӯст медора. хай худо соз шава, дар сари ҳамин фарзанду навасаошон бошанд ҳама вақт. хай худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. то видеои оянда. хайр.